салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса тижи ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Имрӯз гап мезанем дар бораи хабарҳои тару тозаи Барселона. Дӯстон, мехоҳам бо ёрӣ ва дастгирии шумо то охири моҳи июн канали Барса тижиро 10,000 подписчик кунам ва ман боварӣ дорам ки аз уҳдаи ин кор шумо ба осонӣ мебароед. Аз тарафи шумо дастгирӣ кардан, аз тарафи ман бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. Видеоро сар мекунем аз сериали Неймар. Форварди ПСЖ мехоҳад ба Барселона баргардад. Хабар медиҳад Мундо Депортиво. Тибқи маълумоти сомона, бозингари бразилӣ дар байни ҳамдастагони худ хоҳиши тарки дастаашро пинҳон намекунад. Ба ин ё он тарз ман мехоҳам ба Барса равам. Неймар ба ҳамдастагони худ иқрор шуд. Дар моҳи май ҳамлагар аз пардохти музди меҳнати ПСЖ даст кашид. Дар Париж рафтори Неймаро ки ҳар моҳ 3 миллион евро тоза кор мекунад, як кӯшиши дигари футболбоз барои фишор овардан ба клуб барои бозгашт ба Барселона нигоҳ мекунад. Бор кунед бародарон, хабари Неймар дар ҷони ҳама задааст. То ӯро Роналдо мехоҳад дар Ювентус бинад, то ӯ худ мехоҳад ба Барселона баргардад. Гуфти гапҳо дар ин сериал ман раҳгум задам. Ин хабарро ман дар он нафароне расондам ки дар промои эфир дар бораи Неймар бисёр савол доданд. Барои ҳамин якчанд видеои дигар аз Неймар дам мегирем то он вақте ки ягон хабари ҷиддӣ набарояд. Мо бошад давом медиҳем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед 11 июн Ла Лига бармегардад ва рӯзи 13 аллакай дастаи дӯстдоштаамон Барселона дар меҳмонӣ бо аутсайдери чемпионат Малёрка бозӣ дорад. Ширкати 1xBet ки дастаи каталониро сарпарастӣ мекунад, аз ғолибияти Барса боварӣ дорад ва инчунин барои одамони нав туҳфа тайёр кардааст. Ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди Барса тижи дар аввалин пардохтатон соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Ба наздикии ҳамлагари нави Барселона Мартин Брейтвейт интервюи калон дод, ки дар он ҷо бисёр суханҳои шавқовар гуфтааст. Биёед камакаки онро гӯш мекунем. Ман дар ҳақиқатан аз худ фахр мекунам. Ман ба худ гуфтам ки меҳнати вазнин роҳи худро меёбад ва ин ба ман боз бисёртар мотиватсия дод то ин ки ҳудуди худро кушода кунам ва карьераамро камакакам бошад иваз намоям. Бисёр чиз тағйир ёфт, зеро ҳоло ман дар бузургтарин клуби ҷаҳон ҳастам. Аз ин рӯ одамон ба шумо дигар хел менигаранд ва шуморо бештар мешиносанд, зеро чеҳраи ман маъруф гаштааст. Ҳаёти берун аз футбол каме дигар шуд, аммо дар ниҳоят футбол ҳанӯзам футбол аст. Тренинг дар Барселона аз тренингҳои пешина хело фарқ мекунад, аммо ин ба ман кӯмак мерасонад ки аз нуқтаи назари техникӣ зуд рушд кунам. Ҳоло ман диққати бештарро мегирам ва ман бояд бо ин одат кунам. Брейтвейт инчунин мунтазир аст ки бо Луис Суарес бозӣ кунад. Форвард кӯшиш мекунад ки дар бозиҳо аз Эл Пистолеро ягон чиз биомӯзад. Ман хело шодам ки Луис баргашт, зеро вақте ки ман омадам ӯ захмӣ шуд ва он бо ҳам бозӣ кардан наметавонистем. Ман мехоҳам дар назди ӯ бозӣ кунам ва аз вай дарс гирам. ӯ яке аз ҳамлагарони беҳтарин дар ҷаҳон мебошад, гуфт Мартин дар интервюи Гол. Дӯстон, ман шуморо намедонам, лекин рӯз то рӯз ҳурмати ман ба ин бозингар зиёд шуда истодааст ва бовар кунед ман аз ӯ боварӣ дорам. Чӣ хел ӯ дар машқҳо кор мекунад ва чӣ хел аз худ боварӣ дорад, арзандаи ҳурмат аст ва ман боварӣ дорам ки ба наздикии Брейтвейт даҳони хетеронашро маҳкам мекунад. Лайк мон агар ту низ ба ӯ боварӣ дошта бошӣ ва дар комментария навис Мартин дар боқимонда бозиҳои Ла Лига чанд гол мезанад. Мо бошад давом медиҳем. Агар кадоми промои эфир ва видеои канали 11 бозингарро тамошо карда бошад, то ман гуфта будам ки барои Ансу Фати 100 миллион евро пешниҳод карданд, аммо номи даста гирифта намешуд. Имрӯз маълум шуд ки ба вингери Барселона кадом клуб ин қадар маблағ пешниҳод кардааст. Ин Манчестер Юнайтед мебошад, қайд мекунад Диарио Спорт. На чанд ҳафта пеш агент Жорже Мендеш ба дастаи каталонӣ муроҷиат кард бо саволи он ки Барса бо чанд миқдор пул тайёр аст бозингари 17-солаи худро фурӯшад. Дар Барса ҷавоб доданд ки Фати фурӯхта намешавад ва ба онҳо пункти шартномаи ӯро нишонданд ки тавонпулиаш 170 миллион евро навишта шудааст. Боз якчанд рӯз пеш Мендеш боз ба Барса муроҷиат кард бо пешниҳоди хариди Фати бо нархи 100 миллион евро. Ба хафбек якчанд дастаҳои Премер Лигаи Англия ҳавасманд буданд, аммо Манчестер Юнайтед тайёр буд нархи гирифташудаи агентро пардохт кунад. Чун як пешниҳоди калон роҳбарати Барселонаро маҷбур кард ки конференсия баргузор кунанд, ки дар он президенти дастаи каталонӣ Хосе Бартомео қарорро дар бораи фурӯш додани Фати эълон кард.
пас аз он Барса ба Мендеш хабар дод ки даста пешниҳоди фурӯши Фатиро қабул намекунад. Хотиррасон мекунем ки Фати дар ин сезон дар состави асосии Барса дар Ла Лига дебют кард. дар 16 бозии чемпионати Испания ӯ ҳамагӣ 4 гол задааст. мехоҳам аз ин шанс истифода бурда аз подписчикони Барса тиҷӣ ва мухлисони ашадии ин даста пурсон шавам. оё шумо ба ҷои роҳбарият мебудед чӣ кор мекардед? футболбози 17-соларо мефурӯхтед ё ин ки дар даста нигоҳ медоштед ва барои чӣ? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. ба ман шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. хабари хуш бародарон, ҳамлагари Барселона Лионел Месси бо даста тренировкаро оғоз намуд. бозингари 32-солаи аргентинӣ дар рӯзҳои охир машқи инфиродӣ мекард аз сабаби ки травма дошт. ҳамчунин ба гурӯҳи асосӣ Нелсон Самиду баргашт. дар бораи формаи Месси тренери даста Кике Сетьен комментария дод. вай каме халалдор шудааст, ягон чизи ҷиддӣ нест. ӯ дар ҳолати хуб аст ва метавонад бозӣ кунад. оё ӯ метавонад мусобиқаҳои боқимондаро дар маҷмӯъ гузаронад? вай ба мисли ҳамаи бозингарон дар як ҳолат қарор дорад. вазъиятро аз назар гузарондан ба даста чӣ гуна баҳо додан зарур аст ва инчунин дар хотир доред ки мо на он қадар состави калон дорем. албатта ман мехостам ки Месси ҳамеша дар майдон бошад, аммо биёед бубинем ки ҳамааш чӣ гуна анҷом ёбад, гуфт Сетьен дар мусоҳиба бо Movistar Plus. дӯстон, ин буд хабарҳои тару тозаи Барселона дар рӯзҳои охир. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.